ки тибқи он шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ барои хубитон, барои беҳбудитон ба ҳамин хотир шуморо ҳам дуруст бифаҳмем бародари азиз. Салом тамошобинони барномаҳои Сомониён Тиҷей. дар бораи муҳлати то 30 апрел додашуда мо камтар информатсия мерасонем. Бо диққат гӯш кинен, лайк мондана фаромӯш накунед. нафарҳое ки хоҳем фаҳмидан шуморо депортатсияшон шуда шидагӣ ҳаст ё ин ки не, ё аз Россия депорт дорен ё ин ки не, барои ҳамин чизоро фаҳмидан номери WhatsApp да бинависонен, проверка мекунанд, мегам ба шумо. мавзӯи асосии имрӯза: хатари ихроҷ шудан аз Русия ба киҳо таҳдид мекунад ва барои пешгирии он чӣ бояд кард? мо гуфта будем ки касое ки наметавонанд ҳамин чиза тафтиш кунанд, мо як мақсад аз уҳдаш худмон баромада ки бутонем, баъд пешкаши шумо мегардонем, мегем ки мисол чӣ кор кунен ё чӣ хел бо мо дар тамос бурен, мо проверка карда метиҳем ки дар 630 000 рӯйхат шумо ҳастен ё ин ки не. ҳамин рӯзҳои оянда да худо хоҳад интизор бошед ин чиза. дар Русия аз 1 январ то 30 апрели соли 2025 фармони президенти Федератсияи Русия таҳти рақами 1126 амал менамояд, ки тибқи он шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷирони меҳнатӣ метавонанд бе хатари ихроҷ, яъне депортатсия шудан, вабаста шудани вурудашон ба ин кишвар будубоши худро дар Русия қонунӣ гардонанд. фармони мазкур ба муҳоҷирони меҳнатии тоҷик низ дахл дорад. хатари депортатсия шудан ба киҳо таҳдид мекунад. тавре вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон хабар дода буд. муҳоҷирони меҳнатие ки зиёда аз 3 моҳ дар Русия қарор доранд ва бидуни патент ё иҷозатнома ба фаъолияти меҳнатӣ машғул мебошанд. шаҳрвандони хориҷие ки бо патент ё иҷозатномаи кории муҳлаташ гузашта кор карда истоданд. шахсони бо патенти маблағаш пардохт нашуда корро идома дода истоданд. агар яке аз инҳо ба шумо дахл дошта бошад, барои дар амон мондан аз хатари ихроҷшавӣ, яъне депортатсия, ҳарчи зудтар ба шуъбаи милитсия ё маркази муҳоҷирати Сахар ва шаҳри Москва муроҷиат намуда, будубоши худро дар қаламрави Федератсияи Русия қонунӣ гардонед. яъне шумо хоҳед ки депортатсия нашавен аз Федератсияи Русия, бародарои азиз, шумо метавонед ки ба шуъбаҳои милитсияи наздиктарини худтон рафта муроҷиат бикунед ё ки ба Сахар ва рафта муроҷиат кунед барои будубоши худтона қонунӣ кардан. яъне ки патент надорен ё регистратсия надорен, ҳамин чизоро ҳал кунед то 30 апрела барои хубитон, барои беҳбудитон. ба ҳамин хотир шуморо ҳам дуруст бифаҳмем бародари азиз. акнун комментарияҳоро мехонем, камтар ба саволот ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳем границаи Қазоқистон бирен, номерошон мебурояд, занг зада қатишон аз номи ма суҳбат кунед. Аброр Туманов нависондай: салом акаи Сорумон, патенти мара срокаш гузаштай, буд шидай, чӣ кор кунам бояд? патенти шумо ки буд шида боша, метавонед граница перескат кунед ва аз сари нав ҳуҷҷат биспорем бародар. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорубон, регистратсия дар дигар ҷо бошад, хидм дар дигар ҷо, ҳамин мешава ё ин ки не? тибқи қонун бигирем, агар намешава, ҳар куҷоеда ки шумо регистратсия кардагиен, қайд мондагӣ ҳастен, бояд ҳамуҷа зиндагонӣ кунед. лекин дар амал 90% шаҳрвандои хориҷӣ дар Россия бигем ба ҳамин кирдор даст мезананд ки дар дигар ҷо зиндагӣ мекунанд, дар дигар ҷо регистратсия мекунанд, дар рейдҳо дастгир ки карданд, баъд мушкилӣ болои сар мебиёяд. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорумон, вақте ки Россия меравем, ман чанд қа муҳлат дорам ки документома тахт кунам, патент бигирам. вақте ки шумо Русия меравен, то муддати 1 моҳа имконият дорен ки патенти худтона торӣ кунед, дастрас бикунед. замон нависондай: салом акаи Сорумон, дар Федератсияи Русия вақте ки ман документом буд шидагиай, баромаданда ягон мушкилӣ намешавад. баромаданда мушкилиш ҳамияй бародарои азиз ки мисоли гап дар таможни контрол аз шумо напирсанд документ, патент ё регистратсия, мушкилӣ намешавад. агар ки пирсидан ва шумо пешкаш карда наметавонед, метавонанд запрет на въезд кунанд бародари азиз. ҷамолиддин нависондай: салом акаи Сорубон, 27 сола бошӣ, агар ба хизмат даъват мешавӣ. нафарҳое ки 27 сола ҳастен аз даъват ба хизмат аллакай озод шидагиен. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорумон, ҳамин банкҳоро барои чӣ маҳкам доранд картҳоро? сабабоша мо дар як видео гуфта будем бародар. яке аз сабабҳош ҳамин бедокумент буданае ки мисол шотҳои бонкиро маҳкам мекунанд. чанд причинае ки дошт ҳамин зарари бедокумент гаштана, мо дар видеои ҳафтаи гузашта ҳамаша фаҳмонда будем бародари азиз. ин ҳамин сабабҳои бедокумент нарушенӣ доштани ҷарима пардохт накардан мебошад. як нафари дигар нависондай: салом акаи Сорумон,
ҳозирам бояд телефонҳоро рассамошка кунем ё ин ки не? бале, ҳозирам меоен мисол ба ҷумҳурии Тоҷикистон телефони нав мебиёрен, як моҳда ки накарден, дар қайд нагузоштен, аллакай аз кор мебарояд, яъне симкарта кор намекунад дигар. рассамошка кардан ҳатмия бародари азиз. Зиндаву сарбаланд бошед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.